Мана, дӯстони азиз, барги тут истифода мебаранд. Мана ина, агар наста нигоҳ кунед, ин пилла ҳозир мана ҳаминҷо хонаи гарм кардагӣ, ҳамин деҳаи Путкин 5 қуттии кирмак додагӣ. Мана ино ҳозир ҳамин барги тута хӯрда хӯрда оҳиста калонтар мешавад. Калонтар шуд, кокон мегӯд, дарунаш ба лунда мешавад, аз ин материал тайёр мекунанд. Масалан, ҳозир гуфтагӣ, аз 1 тонна ҳамин чиз кирмак вақте ки месупоранд, агар материал карда фурӯшанд, 500 000 доллар фоида мегиранд аз 1 тоннааш. Барои ҳамин ҳозир бисёр кишварҳо ҳаракат карданд, ки ҳамин пиллакорӣ зиёд кунанд. Не ки одамое, ки дар асл кор мекунанд деҳотба, ино хеле пули ночиз мегиранд. Ин одамое, ки ина бурда мефурӯшану коркард мекуну ё маблағи калону ҳамоно мегирад, бояд иноам дастгирӣ кунанд, ки маблағҳои нағз тиҳанд. Мана ина бинед, чӣ қадар меҳнати зиёд меравад барои ина рай кардан. Мана ин кирмакҳои бинед, ҳозир ҳамаш ҷумиш бидоромад. Мана ҳамин пилла, кисе ки дидагӣ набошад, мана барги туту хурсод аст қисмаш. Мана, саломату сарбаланд бошед. Пиллакориам ёд гиред, то истеҳсолот ҳама вақт мамлакатро обод мекунанд.